салом дӯстон, хуш омадед ба яке аз дигар наврҳои мо. Ман бо шумо ҳастам чун ҳамешагӣ Шарифҷон. дар видеои имрӯза тарзи сахрани кардани ритмро дар гурӯҳ 2021 ё 2023-24 ба шумо ҳатман мефаҳмонам. рафтем. пеш аз видеоро оғоз кардан миннатдории худро ба кулли мардуми тоҷик ва тоҷикзабоное ки иморо айни ҳол гӯш мекунанд ва тамошо мекунанд миннатдории бевоситаи худро ба шумо мерасонам, ки видеои моро хеле дастгирӣ мекунанд. тамоми давлатҳо хурсандем ки тамошо мекунанд. ҳамаи шумо миннатдорам. хоб видеои навбати мо баҳри шумо. ҳамеша ҳамтар дастгири мо бошед. хоб видеоро сар мекунем. хоб масалан чӣ хел ҳозир як чиза мефаҳмонам. вақте ки ҳам приложение диромадӣ уже ритмам хел ритмои тоҷикам хел сахранӣ шида места. намеша мефаҳмам ки чӣ хел кандакҳои ҳозир аз тарафи рост менюда медроем. хоб тарафи дасти чапда лоат сет меҷиқем. хоб аз инҷо баромада ритмои мо ки дар кадом папка бошад ҳамон папкара кофта меоем. агар ки ба телеграм ё ки имо партофтагӣ бошад шумода ҳатман инҷа довланда медроем. папкаи имо бо папкаи телеграм меброяд. хоб ин мисол телеграм ритмам ҷа скачат шудагия ё дар имо боша. агар хоб папкаи имода медроем. имо документида места. хоб болош давр меҷиқем. хеле камтар загрузка меравад ждатш мекунем. тамом уже ритм дар инҷа сахранӣ шид. хоб ина метавонем ки бидроем бимонемаш. ба чиза бисёр одамон савол метавонанд ки ҳамин клавишҳоято клавишҳоро чӣ хел майда калон кунем. хоб ҳаминҷа тарафи дасти роста медроем. сурати клавиш аст медроем. хоб размери 10 дамонагим инҷа ҳастаи 7 октава ҳастаи 14 октавада медроем. хоб ина уже майда шид. бо ҳаминҷа гашта медроем. хоб ана диҳим гишта медроем. нигоҳ ки ҳаминҷа фаҳмондагим аз моябуд айс монамаш. хоб диди айдо сар шид. немеша алиш кам мешавад. кадомаш вақта исм юриша бо инҷа овозои ҳамин клавишҳоро инҷа ҷои ғавз кшида мемонем. бо ҷои борӣ кшида мемонем. инҷа и аккордон инҷа аккордора мемонем. мақсад автоматика мерам монда мешавад. ӯ дар видеои алоҳида мекунам. ҳам видеоро чӣ хел дастгирӣ кардем. бо видеои айда хубтараш меброяд.